салом алейкум бародаро. пеш аз тамошо кардани ҳамин видео ё баъд аз тамошо кардани ҳамин видеоро тариқи имои ватсапи дигародан расонед. мошини фурӯшӣ Opel Zafira соли барорӣ 16006, мотор 1.6. мошин ягон проблема надора. мошин вагонай, ҳафтааш нашида соли дохили Тоҷикистон даровардани ҳамин мошин аст. номерои телефоншам ҳастай. номерои телефон имо ватсап дорам. масалан метавонен кадоме берун аз Тоҷикистон ҳастай дар Россия, масалан метавонен суҳбат кунед қатиш. нархи мошин 72000 сомонӣ бо савдо мешавад. боқӣ дар амони худо бошен. агар ягон нофаҳмӣ бошад, таги ҳамин видео дар комментария нависен. насиб кардагӣ бошад ҷавобтон мегардонем. боқӣ дар амони худо бошед.